Хушвакаду помидорак бухӯри, охи оташакат бизана. Ҳоли килои ҳамира бо дар бозор 10 сомонут мегам, 4 кило бухӯра, 40 сомон мешавад. Кор дар ҳеҷ ҷо, фақат бихар биёр, бихар биёр, зинакат бигира. Эма, безор шидам ами мардакам, ай ҳами зиндагиам. Охи намоля мардак куҷо дай? На як кора мекунад, на як чи. Ха, вақт шидам, ман духтари ҳерка будам, мана намефора кори агаро кадан. Бира, худат бикар, агар ҳама пок шуда, на ор дада, на як шова када. Ба медима шо када, ман мекунам. Ина нигаҳ кун, меҳнатҳои худма, ҳама чобуқҳои худма нигаҳ кун. Ина нигаҳ, мешӯй, чӣ мешава? Шакароб мешава, закуска мешава, масалан, салат мешава, чанд помидор, овқот мешава, томат мешава, зверобой мешава, шакаровӣ мешава. Охами анорро нигаҳ кун. Хаймакҳои пишти кор бур, ҳами анор. Охи ту, оҳ, занак, оҳ, занак. Медонисти, вақте ки ман духтари ҳеркаем, ман намекунам корбор, ман кор хонара ҳир намекунам. Ай сарам ҷа фирстам, ҳолиам буд накардам. Уф, ман безор шудам. Хатима ина потолок ша биёхӣ. 2 сол аз зиндагӣ мана мегум, намҷа потолок биги, на потолок гуфта, на чи, хок чанга би. Ҳози амҷа мере, бо ҳози ҷазир меша, охи ҳамаи чизош мереза. Ман дилгир шидум ай мардак, ай зиндагӣ безор шидум. Уфе, ҳоли агарот хок шуда, як помидор намеё ки на ман авқот кардам, закуска кунам, авқотам хати бихӯрам. Охи, ина куҷо даям мардаколи? Нига, ҳавасат мекуна. Итари анора килош 170 сомона дар бозор. Я дорак мезане, ки замбурако, ини кирмако гум шува пешиш, фақат рӯзи дарс кун. На дар дури хона хис ба хис ҷакидеста, намедонам, ҷин дора, чӣ дора. Аноракора би. Бедӣ, ҳамин рӯ паро помидор мегирам, анор бишунӣ, помидорам мазаи анор мекард. Кубера, бирам, мардак ҳамоли куҷо набошад, ки овози мана нашнид. Мардак ҳозир беман ҷорубшапш мекунам. Бача татаршо, духтардо беҷактам. Шишта нигаҳ, корша нигаҳ, шишта. Э, мардак, эй, чо кара дар иҷа шишта? Бурда гишта, ман помидор тоқа тоқа меши мехри ябо намеги. Мардак, ман айра биги, занак закуска ки, ҳа, ва овқот биё бихӯрем. Чаро ки дар иҷа шишта? Ту ягом алтуниро закуска мекунӣ? Алтура фақат помидор мехӯрам. Ё ки ту рафти алтура кардӣ, омади помидор хӯрдаси? Рафти дар ягон ҷо алтура кардӣ? Хуб, хашма помидор хӯрдаста. Мараҷатез нахи дига помидор ина ман бада овқот мехӯрам. Чаро ки дар ҷа шита? Чиба агарта олиама надода? Э, медон, ман нами туку дилгир шудам. Ту дар вақти медонӣ, ки ман як духтари ҳеркам, ақаллан ярӯзпас биги, ҳами хонаро буру. Ама ай хона пири хок чанд безор шудам. Бира, уста ки ҷора петона кунам. Охи месиягумрам, хеле помидор дадису биши, ҳамхе помидор хӯрда биши. Э, ту безор намеша? Ин хона дар бизор намекашӣ? Рафтам пеш яка гилова, гуфтам: «Биё, потолок бизан». Мегам: «Пул дорӣ? Пул надорӣ, куҷо файродш мекунӣ?» О, рост ҳам мега. Бира, яҷо кор ку. Барои чӣ мепапаши? Бира, кор кунам, биёрам, пула диловара бутум, бирава. О, биё, потолок биги. Чаро потолок зиндагӣ кунам? Ту дар вақти намедонӣ, ман чӣ хел духтар ҳеркам, чӣ хел хона дар морам. Безор вақтам ҳеркаки тамраким чи? Чӣ? Ман гуфтасти? Не. Ташаккур, бизана кати хона дар бекор хуҷа. Ту дар гапам ҳайф аст, фаҳмидӣ? Худо тақдир табат мекардай. Офарин те, офарин те. Мара ҳар рӯз ҳамсоя мегӯянд: «Чӣ ба сари ту сафед шидиста?» Ҳамсоя ай чӣ медона, ки хонаи мо дар ҳар рӯз вайна. Занаке. Ҳамсоя, чӣ хеле, ҳамсоя, сози? Бибиҷон, сози, бахшиш, успеть накардам. Почом кам кам дар мекунад ку, ҳамсоя, ҳамин. Чӣ гапаи хонаи туда ваға ҷиға, ваға ҷиға, ваға ҷиға? Ака медонӣ, ба ду гӯша шини, дар сари девол поиди, дидӣ ки ман қайзанак ҷанг дорум, бо мен мегӯй, чӣ гапай? Дидӣ, чӣ гапе бо дидӣ, бо чӣ мегӯй? Хе, ҳамсоя, ман 3-4 рӯза меомадам, саги то дар ҳамҷа хова, бечора, занҷир қати бастагӣ, то ҳамуро бала наметонӣ, я нуна ава, я че наметиша. Гӯш кун мара, ҳамин хонаи туда усто кор накуна, фаҳмидӣ? Потолок назана, девол назана, штукатур накуна, пулш метӣ? Не, чӣ ба пул медодам ахе? О, саг нозида ховай, намеҷака, айтани ӯ занак ҷакидиса, ҳаққи ӯро занак додести.